салом дӯстон, чӣ тавре ки ба ҳамаи мо маълум аст, чанд рӯз пеш Наполи тренери худ Карло Анчелотиро аз вазифа хориҷ кард ва ин ҳатто ба он нигоҳ накарда, ки Анчелоти дастаро ба даври якашиноии Лигаи Чемпионҳо баровард ва номзади асосӣ ба ҷои Анчелоти мутахассиси италиявӣ Ҷеннаро Гаттузо буд ва чӣ аз рӯи интизориҳо маҳз ӯро даста тренери нав таъин кард. Хотиррасон мешаванд, ки қаблан Гаттузо дастаи дигари италиявии Миланро тренерӣ мекард. Тибқи маълумоти Sky Sport, дастаи Арсенал омодааст, ки ба Анчелоти пешниҳод кунад, то ӯро тренери нави даста таъин намояд. Маъмурияти дастаи лондонӣ аллакай бо намояндагони Карло ба алоқа баромаданд. дӯстон, сарпарасти видеои мо 1x мебошад. онҳо дастаи Барселона ва чемпионати Италияро дастгирӣ мекунанд. дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби $100 шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. намояндагони Барселона бо агенти ҳамлагари Интер Лаутаро Мартинес оиди харидории ӯ гуфтушунид гузаронда истоданд. Каталония ӯро барои ивази Суарес беҳтарин вариант мешуморанд. ҳамчунин набояд фаромӯш кард, ки Лаутаро аз Аргентина аст ва дар он мунтахаб бо Месси бозӣ мекунад ва ин чиз эҳтимолияти гузаштани футболбозро боз ҳам бештар мекунад. аммо кор он қадар хуб нарафта истодааст. тибқи маълумоти ESPN гуфтушунид баргузор шуд, аммо тарафҳо ба розигӣ нарасиданд. хусусан пешниҳод барои Барселона маъқул нашуд. Интер барои ҳамлагари худ беш аз 100 миллион евро талаб кард, ки ин ба Каталониё писанд наомад ва шояд онҳо аз харидории Лаутаро даст кашанд. бинобар ин Барселона ба дигар ҳамлагарон бештар таваҷҷӯҳ хоҳад кард ва вариантҳои беҳтаринро интихоб мекунад. албатта вариантҳои дигар хуб аст, аммо наход дар Барселона чунин шуморанд, ки дар ҳоли ҳозираи бозори трансферӣ ҳамлагари чун Мартинес ба ин қадар маблағ наарзад. ба фикри мо 100 миллион барои Мартинес нархи хуб аст. набояд фаромӯш кард, ки Мартинес ҳоло ҷавон аст ва имкони хуби рушд карданро дорад. тибқи маълумоти нашрияти Кадена се ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе шартномаи нави дастаро рад кард ва мехоҳад ба Реал Мадрид гузарад. аз рӯи маълумотот ПСЖ ба Мбаппе маоши 26 миллион евроро дар як сол пешниҳод карда истодааст, ки ин аз маоши ҳозираш 2 баробар зиёд аст. аммо ҳатто ин чиз фикри ӯро дигар намекунад. ҳамчунин нашриёҳо хабар доданд, ки Килиан ба маъмурияти даста фишор оварда истодааст, яъне ноз карда истодааст. Мбаппе мехоҳад, ки бо ӯ ҳамчун ситораи футбол муносибат кунанд ва аз иваз кардани тренер дар бозии охир хело норозӣ аст. бемории Неймар гузаранда будааст. беҳуда намегӯянд, ки бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ. оё ПСЖ метавонад Мбапперо дар даста нигоҳ дорад? ин саволи асосӣ аст. аммо шайхҳо дар ҷои худ намешинанд ва аллакай барои даста ҳамлагари нав кофта истоданд. русиёнҳо аллакай як футболбозро барои харидан интихоб карданд, ки дар бораи ӯ мо баъдтар гап мезанем. дар бораи Мбаппе гап задем ва акнун навбати Неймар омад. тибқи маълумоти France Football, ки сарчашмаи боэътимод аст, ПСЖ омодааст, ки аз Неймар ба ивази 180 миллион евро ҷудо шавад. чӣ тавре ки мо дида истодем, парижиҳо рӯз аз рӯз нархи Неймарро паст карда истоданд. рости он қадар талабгорони ӯ бисёр нестанд, шояд ягон даста набошад. аз эҳтимолият дур нест, ки маъмурияти ПСЖ дар ҳақиқат мехоҳад Мбапперо ягона ситораи даста кунад ва ончунин пулое, ки аз Неймар ба даст меояд, метавонад барои шартномаи нави Мбаппе сарф кунад ва ё барои бозингари нав. мисол Мауро Икардиро пурра аз Интер бихаранд ва ин охирон варианти президенти ПСЖ нест. тибқи маълумоти боз ҳам France Football, парижиҳо ҳамлагари Ливерпул Садио Манеро дар дастаи худ дидан мехоҳанд ва ӯро Трансфермаркет 150 миллион евро баҳо додааст. оё Барселона ҳоло ҳам аз нархи 100 миллион барои Мартинес ҳайрон шуда истода бошад? рости оиди гузариши Мане ба ПСЖ пешгӯӣ кардан душвор аст, аммо бояд донист, ки чунин овозҳо атрофи Мане кам ба миён меояд. ба ҳар ҳол Ливерпул ҳоло яке аз дастаҳои беҳтарини дунё аст, ки дар муқоиса бо ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ шудааст ва Премер Лига бошад чемпионати мушкилтарини Аврупо аст, ки аз боэҳтимолияти зиёд ин мавсим Ливерпул дар он чемпион мешавад. ягона чизе, ки метавонад дар ПСЖ диққати Манеро ҷалб кунад, пас ин шартномаи хуб аст. аммо Мане аз пушти пул ба ПСЖ мегузарад? ин саволи асосӣ аст. ба ҳамин видео имрӯза тамом. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.